ҳамдиёрони азиз салом алейкум. эълон дар бораи анами анорчаҳои даруни сатилчагӣ. ана анорчаҳо баст аст. мана бинед. ба кадоме аз ҳамин анорчаҳо дар кор аст, дар даруни сатил аст, муроҷиат кунед. 100 сомони ниҳолаш. ино анорчаҳо барои тӯҳфа барои модарҳо, рӯи хона, келин, рӯи тирезаи ошхона. марҳамат, муроҷиат кунед. 100 сомони ниҳолаш харидорӣ кунед. бениҳоят рӯи пеши тирезаи шуморо, рӯи ҳавлии шуморо зеби махсус медиҳад. дар сатилча анор, ин анорро бо мепазад. дута гиред агар беҳтарин мешавад. рақами телефонро дар болои эълон мемонем.